ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали мо. Бародаро, дар навори имрӯза нархҳои говҳои ҷӯшоҳанд, беҳтарин говҳанд, буқоҳои калон, буқоҳои майдаанд. Дар навори имрӯза аз бозори Ҳоҷи Шариф. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои пешравии канали мо аз шумо ҳамиқа хоҳиш, бародаро, як дона лайка дареғ надорем, биҷиқи лайка ва як коммент бимонӣ. Агар дар канали мо касоне ки меҳмон боше, ҳатман подписатсия кунед. Иншоалло мо инта кӯшиш кардем ки баҳри шумо наворҳои беҳтарин кунем ки шумо тамошо кунед, бародарои ғариб роҳат кунед. Худо нигаҳбонтон боша, бародарои азиз. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. ина бародаро гов савдоши 12700 сомонӣ. Салачаш бу қачай на 12700 савдоши. 12700 савдош 6 литр зиёд дорад. ина бародаро ба қай фарбе 15000 сомонӣ нархаш. ира бозор чанд карака? Бозор чанд шикар? Бозор да бародаро 13000 шкан дода гиш нест. 15000 сомонӣ нархаш. Бехат қай фарбе. ина бародаро гови ала, ҷо гови кушо 17000 сомонӣ. ин бозор чанд шикар? Бозор да бародаро 13000 шкан дода гиш нест. Ба қачая? Ярӯзай? Ярӯзай дусалас бародаро. Шир чанд қай доша боша? 10 литр бародаро. 10 литр шир. Начи? Logic Pal. Har hafta xudum me'moni. Roziyam bakam. ина бародаро бақа 18000 сомониш мегам. ира бозор чанд карака? Да бозор бародаро 15500 шкан дода гиш нест. 18000 сомониш мегам. бақаи калон 18000 сомонӣ қарабине бародаро. 15500 дода гиш нест. ина бародаро гови кушо гусалаш нарай чанд гусалаш ака? Сеюм гусалаш бародаро. нархша чанд? 14000 бозор чанд? 12300 12300 бародаро бозор кайс асташ? дода гиш нест. 14000 сомониш мега. ина гово бародаро шир чанд қай доша боша? 12 литр шир дора саҳар. Саҳар бега бародаро 12 литр шир дора. ина бародаро ба қай сафед 18000 савдоши. ба қай сафед кама 18000 сомонӣ нав савдоши. ина бародаро гови алай беҳат калонай 25000 сомониш не 25000 сомониш мегӯяд. чорум гусалаш гусалаш ба қачай 10 литр зиёд 15 литр мегӯяд соҳибиш ки дораш. на 10 литр оку боло ай 25000 сомониш мега. бозорда 19000 19000 шкан бародаро. додагиш нест. гово бародаро нарша 25 да 19000 додагиш нест. 19000 19000 додагиш нест. гусалаш ба қачай. ина бародаро бақара 20000 сомонӣ мега. ин бозор чанд шикар? бозорда 16000 шкан дода гиш нест. 20000 сомонӣ бародаро.
ина бародаро гови ҷӯшои гусалашай гусалаш ала чандум гусалашай дуюм ба қача ё дуюм гусалашай бародаро ба қачааш мега 11500 сомониш мега ки бозор чанд чика 10200 бародаро 10300 чикан додагиш нест 11500 сомониш мега шир чанд қай дошта боша ҳозираш да бародаро 7-8 литр шир дорад гови ҷӯшо 7-8 литр дорад шир бародаро ба қара 11500 мега бозорда 10500 шикан додагиш нест ба қаи ошаёлӣ 11500 мега бозорда 10500 шикан мега надодимаш ба қай рафтон бинед бародаро бародаро гусалаш гови ширдора 15000 сомониш мега 13 литр шир бародаро дора чандум гусалаш боша ба қача ё ғанаҷина бародаро дуюм гусалашай 15000 сомониш мега и бозор чанд чикар 12500 бародаро бозор қайсан додагиш нест гови ҷӯшо бародаро 15000 сомонӣ дар 12500 додагиш нест гусалаш ғанаҷинакай ина бародаро бақа бозорда 12 шикан додагиш нест худаш 13000 сомониш мега не намеоям 13000 сомониш мега бозорда 12500 шикан бародаро 13000 сомонӣ нархаш бародаро гови ҷӯшо ин гусалашай ғанаҷинакай гусалаш 8000 ғанаҷина ё 8000 сомонӣ нав харидакаш 3-4 литр шир дорад 8000 сомонӣ бародаро гусалачаш бо мега агон клиен боша мефурӯшамаш ина бародаро ба қара 17000 сомонӣ мега қай калон и бозор чанд чикар бозор да бародаро 13000 шикар додагиш нест 17000 сомониш мега ба қай калон дикаса бая ҳолзор қапиягишан 17000 сомонӣ да 13000 додагиш нест ина ба қара бародаро бинед бародаро гови ҷӯшо гусалаши ба қача ина бародаро ба қача дуюмзоя 25 та ё 25000 сомониш мега бародаро савдо мешавад и бозор чанд чика бозорда бародаро 18500 шикан шир чанд қай дошта боша саар бега бародаро 12 литр шир гарант шикатия 25000 сомониш мега бозорда 18-19 қай мега кайсанаш дақиқа надода ина бародаро ба қай алав ба қай сия ҳардиша 26000 сомонӣ мега 26 мегӯи шуда 26000 сомонӣ мега шуд бозорда бародаро 24000 шикан надоз шудаиқа 26000 сомонӣ ала сия ва 24000 сомонӣ надодагӣ шуда 26000 сомонӣ шуда бародаро гови ҷӯшои гусалаш ба қачай ина чанд ки нақша
13000 сомон иш мега. Дуям гусала шо бародаро. И бозор яко нарх ка? Бозорда 11000 сомон иш кан бародаро. Ҳақиқат удагиш нест. 8 литр бародаро шир дорад. Ин гусалаш ба қача. Бародаро худо бошад. 11000 удагиш нест. Ина бародаро ба қа 15000 сомон иш мега. Бозорда 14000 кан удагиш нест. Қай фарбе 15000 сомони. Да 14000 сомони надодаги шай. На бародаро гови ҷӯшо. Ғнаҷинака ё ба қача? Қача бародаро гусалаш. Чанд гусалаш ай? Yakın bu sana şey. Гусалаш ай бародаро. Нақша чанд? Ha? Нақша. 11 smaka bu savdodur. 11000 мега бозорда чанд чикан? Bozor 97. 9700 1500 бозор кайс аст бародаро додагиш нест. Яким гусалаш 8 литр шир дорад. Саар беша. Шо. Не 1500 не 1700 бозорда кайс аст додагиш нест. бародаро бақара 14000 мега. 14000 сомониш мега. И бозор чанд чикар ака? Бозор чанд чикар? 13200. Бозорда 13200 чикайсан бародаро додагиш нест. Қай калон бисос. На бародаро гол шо бисара ба қача я? Ғаноҷинака. Ғаноҷина бародаро 13 та гуфти? 11000 сомониш мега бародаро. Пистун шаде. Бозор чанд чикар? 10 бозор 10 мушка бародаро. Чандум гусалаш ай? Чанд та шир мега? Дуям гусалаш ай бародаро 10 та шир дорад. Гол ҷӯшо. Да, литр шир дорад. Дуям гусалаш.